агар гӯш мекунед аз дисткотон мегузарем. таҷҳизоти мавҷпахшкуниро дар маркази вилоятҳоам дорем. ба ҷуз он ки дар интернет ҳаст ва мардум метавонанд гӯш кунанд, дар шаҳри Хорух, дар Бохтар ва дар вилояти Суғд мо таҷҳизоти мавҷпахшкунии мавҷи радиоро дорем. соли 2004 буд, баъди он ки як муддат ин радио фаъолият дошт, ман ба ин тим баъди чанд соли фаъолият дар радиои Тоҷикистон пайвастам ва аз барномаи табрикӣ барои бахти хоҳам имрӯзиҳо шурӯъ кардем ва оҳиста оҳиста баъд ба барномаи дигар, ба лоиҳаҳои дигар гузаштем ва то имрӯз ҳудуди 18 сол дар ин радио фаъолият мекунам. мо бисёр мехостем ки дар оянда дар мавриди замимаи мобилии радио олӣ фикр карда истодем. Шояд ки мо рӯзҳои наздик то ҷашни замимаи мобилиро пешниҳод мекунем. Мо дар андешаи камакак дигар кардани сомонаи расмии радио ҳастем ва мо майда ба пешниҳоди видеоверсияи барномаҳои аллакай гузаштем. Чанд барномаи аллакай варианти видеои худро дорад, ба хотире ки мардумро бештар ба видео таваҷҷӯҳ мекунанд.